салому алейкум подписчикои муҳтарам. бародаро бисёри баъд савол шуд оиди автомат ки меган тез ов мешава. бародаро ман сабабша мегум барои чӣ тез ов меша. И урусо меган ку слаби контакт ана 100 тилои шагири вақте когда слаби контакт боша ов меша. бародаро инами симе ки шумо пайваст мекунед нек кӯшиш кунед сим пайванд набоша. ина нигоҳ кунед хеле диққаваташ мекунед. ина инҷа ҷои чиш дора ҳатман диққавата кунед. ина дохтум ина баъд отёрка қади сахт кунед. ина нигоҳ кунед ҳамин мустаҳкам шид. ина прочни шид сахт. имрӯз сахт кади бега як бор дига бо бикашаш ҳамхел дисе бор бикашаш полни мустаҳкам мешавад. уже бетон когда гарм мешава ку ҳами автомат ҳамиҷо гарм мешава сист мешава ҳами контакт бо сист мешава. барои кӯшиш кун то что ҳами чиз сахт кам кам просто подтяжкаш ки ҳами вилка инам отёрка қатиям каш сахтай тамом дига нарасаш зур назан ки сарват мекунӣ дирина бо метавона мисол ҳамхел бисӯза. инами чиза ма гуфтам дарси имрӯзаи мо дар бораи автомат ҳами сахт карданаш ки то что айслаби бисёр савол метиҳад ки чӯба мо автомат қиматошам мехарем ну ов мешава. бародаро ҳамихел фақат ҳами қакора кунед инами диққавата боша. бародаро диққавата хуб ям диққавата ки иншоалло баракат меёбе. барои вай кӯшиш кунед. баъд як хеле автоматҳое ҳаста ҳамиҷо шумо медаҳед ҳамирам ҳатман истифода баред. медош хубай сабук нагирен ба инҷа вазнша ҳастай ки вазнш вазбинай ҳамон вазбиноро камтар интересоват кунед бигиред. чанде арзон мехаред шумода хуш мешава. баъд пайванд набоша бародаро пайванд. инам хеле инам гап кор. хуб ташаккур ки бо мо ҳастед дастгирӣ мекунед. хуб раҳмат барои диққатон.